наврӯзро тоҷикони кӯҳистон пеш аз ҳама оини покизагӣ ном мебаранд. ҷашни тамизи хонаи истиқомативу ҳавлӣ гирду атроф боғу гулгашт ва ҳамзамон тамиз намудани хонаи дил, яъне аз ғубури кинаву адоват, ғаму андӯҳ поку беолуда намудани қалб, ботин, тафаккур мебошад. имрӯзҳо дар деҳоти қаламрави вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон баргузории оинҳои ҳамвора арзишманди Наврӯз оғоз ёфтанд. гарчанд дар баъзе аз деҳот ин оинҳо аз ҳамдигар тафовут доранд ҳам, вале дар маҷмӯъ ҳар яки онҳо тараннуми зебогии табиат, ҳусни диёри аҷдодиро доранд. шогун баҳор муборак. бояд гуфт ки дар Бадахшон ҷашни Наврӯз табрикоти ба худ хосро дорад. шогуни баҳор муборак. ин аст сухани табрикии наврӯзӣ, яъне қадами Наврӯз бо ҳама гуна баракату самимияташ барои шумо ҳумоюн бошад ва ҷавоби ин табрикот сухани бар рӯи шумо муборак, яъне шуморо низ ҳумоюн бод баракоти наврӯзӣ. дар ин минтақа хос аст ки дар Наврӯз чун ба хонаи ҳамдигар меоянд, дар даст навда гул доранд ки башорат аз сабзиши гулу сабза ва бидории табиат аст ва ҳамзамон ин навдагул рамзи беҳтарин таманнуҳои наврӯзӣ мебошад. хусусияти дигари хоси Наврӯзи Бадахшон ин тараннуми суруди наврӯзӣ дар чаҳорхонаи боми хонаи ҷамшедӣ ҳаст. аз рӯи арзишҳои наврӯзии чандин асраи ин мардум гӯё фариштагони олам маҳз аз равзанаи хона баракати солро тақсим менамоянд ва ҳар қадаре ки дар Наврӯз одамон аз равзани бом барои соҳиби хона сурудхонӣ намоянд, ҳамон қадар ризқу рӯзии хонадон фаровонтар мегардад. чун анъана анҷомбахши ҳар гуна чорабиниҳои идона, рақсу сурудхонӣ ва фараҳмандии дилҳо мебошад.